Таджикистан ба пеш. Салом дӯстони азиз, рӯзтон ба хайру шодӣ боша. Имрӯз не ака ҳамин рӯзам тамошо кардаму қариб тӯли 1 сол мешавад як бародар Андрей ном дора. Мебинем бисёр пушти тоҷикоро мегира. Ман дуромадам ба қавли ҳамон рӯзҳо худчун интересоватам кардам каналша. хуш ба ҳолуш хандоша бизана, ҳама тарафа бачаи ба фикр бидай, фикр мекана. ай ҳамун тарафам ки мақсад ки хайпам биқапа ё ки ай ҳамин тарафе ки мегирем ки план кор кана барои рекламаш ошиш шава ҳамун мардака. И ҳар кас ҳамин корро карда наметавона. Хандоша бизана. Андрей, я тебя уважаю, брат. Спасибо. Ана бародарои азиз, ҳамин Андрея чӣ гуфтани ман? Қандоша бизанам. Бояд инсондӯстиро мо нишон бидем. На миллатчигӣ, на маҳалчигӣ. Инсон бошад. Инсон одам бошад ки қадри одам донад. Барои ҳам гуфтага ки дину мазҳабу дигаву дигаш не, аввали аввал инсон бидан дар кор, инсон бидан дар кор, инсон бидан дар кор. албатта ки мо мусулмоно ҳама миллата ҳурмат мекунем, ба ҳама миллат ягем ва бозам дуо мекунем ки дунё намқед тинч бошад, амн бошад, амон бошад. фақат даст ба дуо бубардорем, даст ба дуо бубардорем ки поку парвардигоро чашми душмана кур кана, чашми душмана кур кана. И ҷангу давоиши дастаи худованди бузург худаш нигоҳбон боша, худаш саришта кана. худованд худаш ҳаст кадай, худаш саришта кана. ай дасти мо бандо дига ягон кор намеёфт. фақат ба дуо бошед, дуо кунед дарахшон. зиндаву сарбаланд бошед. хостум ҳамин меҳнатҳои ҳамин бародара як бор ай номи мо тоҷико гап занем. Спасибо, брат. Зинда бош.